аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, Киштии Нӯҳ, роман. идома. ин ҳарф кадом рухдодеро ба ёди мардони мурод овард, ё шояд эҳсоси ширини фаромӯшшудае аз нав дар дилаш нишаст, ки чеҳрааш маъюсу ғамзада гашт ва ба лаҳни ҳазин қисса кард, ки меҳрафрӯзи ораз бори гулу гиёҳону паррандаҳои хушхони заркӯҳро шумор кардаву ногаҳ чун кӯдаки бозичаи зебоёфтае ба шодиву нишод аз гулпараке гуфта буд, ки бори нахуст дар коснизори ҳама гул дида будааст. он гулпарак мегуфт вай бисёр кӯчак асту болҳояшро агар таҳ кунад дуруст ба баргаки хушку хазон мемонад. аммо вақте ки ба гули коснӣ мешинаду болҳоро мекушояд, ду бол ду барги гул мешавад. ҳамон гуна кабуду софу нафису нозук, ки сахт бихоҳӣ ҳам наметавонӣ аз гули коснӣ ҷудо кунӣ. ҳангоме ки боз пас мепарад, гумон мекунӣ бод ду барги гулро кандаву ба ҳаво бурдааст. ин гулпарак бештар рӯи гули коснӣ мешинад. мардони мурод ин ҷо сар ба зер овардаву сукут кард. бо кафи даст пешониро молидаву дунболи фикре рафт ва ногаҳ рӯ ба шодони шаҳид ба оҳанги дурушт гуфт: ҳасрат карда шиштан фоида надорад, коре бояд кард. шодони шаҳид чизе нагуфт. пайдо буд, ки ҳангоми гуфтугӯ зуд хаста мешуд. мардони мурод инро дар роҳи то хонаи меҳрафрӯз пай бурд ва ба Гулафшон, ки ба эҳтироми меҳмон бо сари хам фурӯ рафта дар худ назди остона нишаста буд, рӯ овард. хоҳарак, медонам маврид несту ин гапҳо ба дилатон намеғунҷад, вале аз мотам гирифта шиштан фоидаи нест. муаллим шоҳиди фоҷиаанд. ҳамроҳ ариза нависеду ба додситонӣ баред. ман ёрдаматон мекунам. ба ману муаллим огоҳнома омад. рӯзи душанбе додгоҳ масъалаи меҳрафрӯза медидаст. Гулафшонро овоз шикаст. косаи чашмҳо лабрези ашк гашт. нуги остин ба даҳон овард, ки садои гирьяаш набарояд ва оҳиста аз ҷо хист. шодони шаҳид то аз дар баромадани ӯ интизор шуд. сипас ба овози нимашунаво гуфт: ба ин бадбахт вазнин шуд. ин ҷо касе надорад, як худашу худо. Гулафшон дастархон дар даст боз пас даромад. шодони шаҳид гуфтугӯро қатъ кард. мардони мурод он рӯз ба шодони шаҳиду Гулафшон, ки мегуфтанд бовар доранд додгоҳ адолатро ҳимояту ҳақиқатро барқарор мекунад ва бо ёрии қонун ҳақро ба ҳақдор мерасонад, дил додаву гуфт, ки ӯ низ чунин андеша дорад, вале инро ҳам медонад, ки қонун роҳҳои чапғалате барои ҳилаву найранг низ боқӣ мегузорад ва доное фармудааст, ки қонун чун тори анкабут аст. бечорагон дар он мепечанд, зурон аммо порааш мекунанд. аз оғоз ҳамин будасту то анҷом чунин хоҳад монд. зиндагӣ ба маротиб олудатару фитнатару печидатар аз он аст, ки мо мепиндорем. адолату ҳақиқат дар матни зиндагӣ мақолаҳои аҷибғарибе ҳастанд, ки дар пайванд ба манфиати одам чун буқаламун зуд ба зуд ранг дигар мекунанд. аз ин рӯ умед ба анҷоми нек бандед, вале чора ҷустан ва омода ба пешафтоди ғайри чашмдошт буданро низ аз ёд набаред. шодони шаҳиду Гулафшон савори ҳамон муссо равонаи додгоҳ буданд. мусофирон аммо дам ба дарун бо шубҳаву безорӣ ба ин ду менигаристанд, чун дар рӯзҳои дигар касе аз вайронии роҳ шикоят намеовард. дар дунёи телефони дасташ фурӯ намерафт. ҷанги Афғонистону толибони ваҳширо баррасӣ намекард. ин ду тан зиндагии роҳату бедардисари онҳоро ноором карда буданд. шавҳари ин зан барои кадом як дарахти пиру санги нодаркору чашмае, ки сукути бемангези давродавраш одамонро метарсонад ва ба соҳилаш магар оҳувону паррандагону замбурон каси дигар по намемонад, худро зери шадаи булдозер андохту деҳаро милисаборон сохт. милисаҳо нахуст шодони шаҳиду Гулафшонро чун шоҳидони воқеа бозпурсӣ карданд. сипас ба бағали зар баромаданд, даври чашмаву сангу дарахт гаштанд, боғро қаду бар намуданд ва аз роҳи омадаи булдозери зард пас рафтанд.
дунболи омадану рафтани милисаҳо нолаву шевани ногаҳони гулафшон шабҳангом дар осмони рӯсто пайдо гашт. монанди паррандаи раҳгум пешу пас рафт. хоб аз чашми инҳо бурду тарс ба дили чаҳорпоён овард. фаркатиҳо пиндор ин ҳама вақт кур буданду нав чашм кушода балои солҳо пинҳонро диданд, ки аз гулафшон тарсидан аз ӯ канор рафтан, ба ӯ хонаву дараш дар дил нафрат парваридан. ва зан лаб фурӯ басту худро хонабанд кард. фоҷиа ин ҷо буд, аммо ки шаб то шаб садои нола дар осмони тира баландтар мегашт ва аз дуру наздик овоза меомад, ки фаркатиҳои берун аз рӯсто, ки дар корхонаи заршӯӣ кор мекунанд, он садоро дар дараи кандован ҳатто мешунаванд. гулафшон танҳо монд. ба дидани вай инак фақат ҳамин як шодони шаҳидӣ ба гуфти бадбинонаш ларзонак меомад. дар миёни ин ҳама сару садову бало касе пай набурд хомӯша, ки хунхори монанд ба сӯзанак дар рӯсто аз куҷо пайдо шуд. ёд аз мурофияву пурсупосух дар додгоҳ дили шодони шаҳидро сиёҳ кард. нохоста ҳарфҳои мардони мурод ёдаш омад. нороҳативу парешониву дард дар пушти лабу зери кашу кафу дастонаш арақи сардро ба пайдо овард. ӯ аз ҳамон соати канори гулафшон дар мошин нишастан бо чашмони баста фурӯ рафта дар худ талош мекард ин андешаи дилнохоҳро аз сар ронаду ҷояш чизи дигаре хонад. аммо намешуд. арақи сард нишон аз шиддати гарми ботинаш буд. ҳангоме ки ба кандован расиданду ӯ чашм кушод, ин навбат ба деҳа омадани мардони муроду савдои хомӯшакҳоро аз роҳи хаёлаш гузашт. ва ногаҳ як афсонаи дар кадом маҷаллае хонда ба ёдаш омад. дар он афсона гуфта мешуд, ки дар сарзамини дур миёни ҷангалистони анбӯҳ рӯстои андаке буд, ки бошандагонаш намедонистанд бад андешидану бад гуфтану бад кардан чӣ буд. онҳо ҳама дорову тандурусту нотарсу зебо, аз хушбахтони дунё ҳамоҳангу ҷур бо табиат ба сар мебурданд. ҷонварону дарахтону кӯҳсорону рӯдборонро ҳамтабору ҳамдиёри худ медонистанд. ба онон дастдарозиву ситам намекарданд. дар посух табиат ғизову давои беминнаташон медод. аз қазову бало огоҳашон месохт. орому осуда нигоҳашон медошт. он мардумон барои фардои шикам захира намекарданд. беш аз ниёз намекуштанду намебурданд. дар он миён аммо ҷавоне ба майдон омаду аз худ дарак овард, ки найзаандозе тардаст буду дар кори шикор ҳамтову ҳампо надошт. ӯро ҳангоме ки медид найзаи раҳо кардааш бар ҷигари сайд мехалад ва ҷонвар бо нигоҳи олудаи тарсу дард дар хун метапад, кайфи даст медод номаҳдуд, ки пиндор ҳама дуньёро дар каф дошт ва ин гуна ҳамарӯз то хаста шудану аз по уфтодан даст аз куштан боз намедошт. дери нагузашт, ки бӯи гӯшти тосида ҷангалистонро гирифт ва дигар нафас задан дар рӯсто душвор гардид. ҷавон маслухҳои бӯкардаро ғарам карду оташ зад. то дергоҳ канори гулхан нишаста бо чарсу чур сӯхтани гӯшту равғанро тамошо кард. сипас найза ба даст боз дунболи куштани ҷонварон рафт. ва рӯзе бошандагони деҳкада диданд дар осмони ҷангалистон паррандаҳо намепаранд. шоҳину шаҳболу бозҳо аз рудхона ва чӯҷаҳояшон моҳиву харчанг намебаранд. пиромони рӯсто оҳувону гурозону ғизолон намечарханду намедаванд. кафторону палангон онҳоро доштаву намедаранд. ҳама ҷо орому сокит асту дунболаш гуруснагӣ. вале ин оғози фоҷиа буд. як нимашаб, ки нури моҳи дуҳафта аз миёни шоху барги дарахтон гузашта бар бистари ҷангалистон нақш андохта, онро монанди пӯсти паланг дар зери по карда буд. ба фармони пирони деҳа чанд марди оҳанинпанҷа саёди хунхорро куштанд. мурдаашро дар раҳгузори кафторони палидхор андохтанд, то он бадсуратони гурусначашму носер якҷо бо устухонҳояш фурӯ бубаранд. дар рӯстҳо ҳама нафаси озод заданд. аммо як моҳ пас, ҳамон соати шаб, ки моҳи дуҳафта аз миёни шоху барги дарахтҳо гузашта бар бистари ҷангалистон нақш андохта буд, шикоргари ҷавон найза дар даст
дар канораи рӯсто пайдо гашт ва чун аз паррандаву чаранда дигар ба даст намеомад, даст ба куштани одамон зад. инак мардумони гуруснаву тарс хӯрдаву сард ноаёну камкам рӯсторо гузашта ба камари кӯҳҳову ғорҳо паноҳ мебурданд. пиндор бозпас ба ибтидои зиндагӣ бармегаштанд. бори дигар ӯро гирифтанду куштанд. аммо дар ҳамон соати шаб ки моҳи бадр кишвари осмонро ғасб мекард, боз найза дар даст пайдо гашт ва ин кор то ба ҳадде дур рафт ки чунин рафтану омадан саранҷом ба дили ӯ низ зад. ба боре ки боз гирифта бурдандаш гуфт: агар мехоҳед маро дигар набинед, танамро сӯзеду хокистарамро ба бод диҳед. чунин карданд. вақте ки бод хокистарро парешон мекард, осмони ҷангалистон пур аз хомӯшакҳои бузургу сиёҳ гашт. ҳамон дам ба сару рӯи одамон нишаст, ба макидани хунашон сар кард ва дигар имкони нобуд сохтани саёди хунхор ба таври ҷовидон аз даст рафт. сомиёни азиз, шумо пораеро аз рамани нависанда Юнус Юсуфӣ бо номи Киштии Нӯҳ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.